Пойга ана. Ғафура, Ғафур, Ғафур ҷудо кард. Ғафур ҷудо кард. Ман айбайкалам лағат кард. Айбайкалам лағат кард. Шумо тамошо дорем ки ози сазовори ҷои аввал, ҷои дуввум, ҷои сеюм ки мегардад акай Муҳаммадраҷаб Ятимов, ҳамчун довари собиқадор аз тарафи боло ки аз тарафи федератсия бузкашӣ таъин гардидааст, ҳозир ба маълумоти ҳамаи мо шумо ҷои якуму дуввуму сеюмро ба мо муайян мекунад. Ҳар ду тарафа назорат кунед. На, ина бародаро, аспи пандочи якум омад. Ина буде, буде якум. Шеринар ана якум буде. Мо хато кунем камтар ибде. Ина асп якум гирифт. Ҳарчай пандочи ано? Аспо пойгаро дар буз бизана намешавад? Намешавад? Ё аспо фақат барои даван, а? Чанд омад? Сеюмо? ГДА 6. ГДА 6. Я буз мекашам пайга. Ана бу более-менее сузан. То омадани акай Муҳаммадраҷаб Ятимов ягон каси мо ягон гап намезанем, ҳама мо гапи акай Муҳаммадраҷаба гӯш мекунем. Дерак не, дерак не, акай Муҳаммадраҷаба мо гӯш кунем. Ҳамҷа гап зан акай Муҳаммадраҷаб. Якум тирови акай Давлат, аспи акай. Хуб, ҷои якум чихеле ки довар муайян кард одилона ба аспи акай Устосафар, ҷамоати Меҳробод, деҳаи Пандочӣ, ноҳияи Нуробод, номуси Нуробод. Ҷои дуюм ба аспи акай Каримҷон, ишам аз ҷамоати Меҳробод, ноҳияи Нуробод, деҳаи Пандочӣ. Табрик мекунем акай Каримҷон. Ҷои сеюм аспи ки? Аспи акай Сайфулло аз лаби ҷар. Бори дигар ба ҳама барори кор тансаатӣ. Ҳоҷи Зафар биё, аз Хатиҷа биё, Ҳоҷи Зафар. Ҳаки биё. Ҳаки биё, я майдон битем. Хуб, бизем битем, я майдон битем, биё. Эти бизадоди чӣ метарси охи? Да, бизем дигар бигам эти биё. Я бояв хам пул чен. Пул дай барги бейт. Dosh bitiya buz bitiya bu. Hacı bu daroş. Bu daroşa. Ҳоҷи Зафар молодец. Бас ҳамин гапи моро ки негуфтӣ, ма не ки нагуфтӣ, раҳмат, қабул кардем, моро қабул кардем. Биё сура сабр сабр кунем.